дар рӯзи севими баргузории қаҳрамонии Осиё дар Ҳонконги Чин се паҳлавони тоҷик барои татамӣ баромаданд. Комрошоу Сопериён зери вазни 90 кило дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо намояндаи Кувайт Юсуф Дашти ба рақобат пардохта. Аз ибтидо нисбат ба ин ҳарифи камтаҷрибаи хеш бартарӣ пайдо намуду дар оғози дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ Комроншоҳ ҳарифи хешро ба тахтапош зада имтиёзи ипон ба даст оварду роҳии даври баъдӣ шуд. дар даври навбатӣ Комрон бо паҳлавони қавии муғул Алтанбагана Гантулга ки борҳо бо ҳам дар майдонҳои мусобиқоти сайри ҷаҳонӣ ҷудо ба ҳам омаданд рӯбарӯ гардид. рақобати ҷудокорон мисли рақобатҳои қаблӣ сахту сангин сурат гирифта, ибтидо паҳлавони муғул соҳиби имтиёзи вазаре шуд, вале хеле зуд Комроншоҳ натиҷаро баробар карда тавонисту ғолиби ин дидор дар вақти асосӣ муайян карда нашуд ва дар Голденско Алтанбаган Гантулга бо як амалкарди олӣ ва партофти пӯшнокӣ пирӯзӣ ба даст оварда Комроншоҳу Соперонро ба даври тасаллубахш равон намуд. Комрон ки дар қаҳрамонии Осиё ду нишони тилло, як нуқра ва ду биринҷии дигар ба даст овардааст, дар даври тасаллубахш бо паҳлавони ба ӯ ошно намояндаи Қирғизистон Ерлан Шериф даст ба гиребон шуд. рақобат бо бартарии ҷудокори тоҷик ҷараён гирифт ва зимни нерӯсанҷӣ довар ба паҳлавони қирғиз ду дафъа огоҳӣ нишон дод ва барои ғолибро муайян намудан ин ду паҳлавон ба Голденско рафтанд. дар дақиқаи аввали изофа Ерлан Шериф имтиёзи зарурӣ ба даст оварду барои Комроншоҳ қаҳрамонии Осиё ба поён расид. ҷаҳонгир Маҷидов бошад рақобатҳоро дар даври аввал оғоз намуда тавонист баъди як аксулҳамлаи олӣ Ли Шенкай намояндаи Тайпеи Чинро ноком сохта ба даври дуюм барояд. вале дар даври дуюм паҳлавони мо муқобили бадхӯя Гоччисурен намояндаи Моғолистон бо як имтиёзи вазарӣ ноком шуда ба даври тасаллубахш рафт. дар рақобати тасаллубахш ҷаҳонгир бо паҳлавони кишвари Ҳиндустон Афтар Синх барои татамӣ баромада ӯро бо итминони комил бо имтиёзи ипон шикаст доду барои ба даст овардани медали биринҷӣ рақобатро идома дод. ҷаҳонгир пас аз он ки Афтар Синхро аз Ҳинд ноком намуд, барои ба даст овардани нишони биринҷӣ бо ҷудокори 24 солаи қазоқ барандаи нишони биринҷии Гранд-слами Париж дар соли ҷорӣ Шархан Норлихон ба рақобат пардохт. ҷаҳонгир рақобатро фаъолона оғоз намуд ва чанд навбат барои ба даст овардани имтиёз талошҳои хуб низ анҷом дод. вақти асосии нерӯсанҷӣ бо як огоҳии ҷаҳонгир ва ду корти зарди ҷудокори қазоқ ба поён расид. дар дақиқаи аввали Голденскор ҷаҳонгир баъди як даргирӣ дар партер имтиёзи вазаре ба даст оварда доварон низ баъди тамошои наварҳои такрории онро тасдиқ намуданду ҷаҳонгир Маҷидов бошад нишони дуюми биринҷии тими ҷудои меҳанро дар қаҳрамонии Осиё ба даст овард. нишони тиллои вазни мазкурро Музаффарбек Турабоев аз кишвари Узбекистон ба гардан овехт. ӯ дар финал Зелим Кодсоев намояндаи Имороти Муттаҳидаи Арабро шикаст дод. бадхӯя Гончиксурен ки дар рафти мусобиқа Маҷидовро шикаст дода буд, нишони биринҷии дуюми вазни мазкурро соҳиб шуд. Темур Раҳимов ҷудокори сангинвазни меҳан баъди танаффуси тӯлонӣ бо сабаби ҷароҳати бардошта ба қаҳрамонии Осиё ҳузур овард ва ӯ дар даври аввал озод буд. ҳарифи ӯ дар даври дуюм намояндаи Индонезия Агасия Вардена Драма гардид ки дар рақобати нахусти хеш ин ҷудокори камтаҷриба паҳлавони мизбон Гуан Хенченро ноком сохт. вале ин паҳлавон муқобили таъамтари тоҷик Темур Раҳимов тоб овардан натавонист. дар оғози дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ Темур ҳарифро бо як усули шоҳонаи хеш ба паҳлӯ зад ва зимни ин ҳаракат ҳарифро баъдан дар ҳолати осайкоми нигоҳ дошта имтиёзи ипонро соҳиб шуду ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфт. дар даври нимниҳоӣ Темур Раҳимов бо паҳлавони 26-солаи ҷопонӣ қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2022 барандаи 3 нишони тилло, 2 нуқра ва як биринҷии Гранд-слам, ҳамчунин барандаи нишони нуқраи Гран-при Загреби Хорватия, қаҳрамони ҷаҳон ва Осиё миёни ҷавонон Ҳёга Ота рақобат намуд. барои Темур ин нерӯсанҷӣ бисёр ҳам мушкил пачи сар гардид ва танҳо бо як имтиёзи вазаре аз ҳарифи хеш шикаст хӯрду ҳамакнун барои касби нишони биринҷии қаҳрамонии Осиё талош мекунад. Темур дар фаъолияти хеш дар қаҳрамонии ҷудои Осиё 2 нишони нуқра ва як биринҷӣ ба даст овардааст. дар Ҳонконг бошад баъри ба даст овардани нишони биринҷии навбатии Темур Раҳимов бо паҳлавони 29-солаи кишвари Баҳрайн Азамат Чотчаев ки дар фаъолияти тӯлонии варзишии хеш танҳо нишони биринҷии бӯҷиҳои ҳамбастагии исломиро соли 2022 ба даст овардааст, зури бозии худро санҷид. Темурро танҳо 50 сония зарур шуд то дар ин рақобат пирӯзӣ ба даст орад. ӯ бо як пойзани оли ҳарифро ғофилгир карда имтиёзи ипон ба даст овард ва ҳамин гуна қаҳрамонии Осиё барои паҳлавони мо бо 3 нишони биринҷӣ ба поён расид. нишони биринҷии дуюми вазни изофаи 100 килоро Магомедумаров аз тими Аморот ба даст оварду дар рақобат барои ба даст овардани нишони тилло Ҳёга Отаи ҷопонӣ Ким Миньонро аз Кореяи Ҷанубӣ шикаст дод.